корбаре дар шабакаи иҷтимоии фейсбук бо номи Фирӯз Ҳайдаров бо гузоштани аксҳо аз ҷанозаи сарояндаи Мумтоз ва шодравони тоҷик Дамирбек Олимов навиштааст, ки сарояндаро имрӯз соати 15:00 дар ноҳияи Девашчич дар гузашта Ғончӣ ба хок месупоранд. ёдовар мешавем, ки сарояндаи ҷавону хушноми кишвар Дамирбек Олимов дар пайи як садамаи нақлиётӣ субҳи имрӯз аз олам даргузашт. дар ин бора дӯстону наздиконаш дар саҳифаи иҷтимоӣ иттилоъ доданд. хабари марги Овозхонро вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар суҳбат бо оҷонсияи иттилооти Суғд Ньюз тасдиқ кардааст. Садамаи нақлиётӣ дар шоҳрҳои Сомғор дар ноҳияи Бобоҷон-Ғафуров дар ҳудуди Боғи Миллии Ваҳдат рӯй додааст. расонаҳо аз қавли наздикони Овозхон менависанд, ки ӯ шаб дар як тӯй дар тарабхонаи Бобоҷон-Ғафуров будааст ва субҳи имрӯз соати 3 ҳангоми аз ин тарабхона рафтан дар роҳ бо ду навозандааш ба садама дучор шудааст. онҳоро ба беморхонаи рақами 1 шаҳри Хуҷанд мебаранд ва дар беморхона Дамирбек Олимов мефафтад. Дамирбек Олимов 20 марти соли 1989 дар ноҳияи Девашчичи вилояти Суғд дар оилаи Ботурҷон Олимов ба дунё омадааст. ӯ соли 2004 пас аз тамом кардани мактаб ба коллеҷи мусиқӣ ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд дохил шудааст. пас аз хатми коллеҷ дар соли 2009 фаъолияти эҷодии худро дар ансамбли Нури Хуҷанд оғоз кардааст. Дамирбек оиладор ва соҳиби 3 фарзанд, 2 писар ва 1 духтар буд.